иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъвати навбатии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар ҷамоати диёти ворухи шаҳри Исфара саривақту комилан таъмин мегардад. Дар натиҷаи роҳандозии дурусту муассири корҳои фаҳмондадиҳӣ ва мафкуравӣ аз ҷониби гурӯҳҳои таблиғотию ташвиқотии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва фаъолони диҳа дар нахустин рӯзи оғози маъракаи баҳории даъвати ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ нақшаи муқаррар гашта иҷро гардид. Ба муносибати гусели гурӯҳи аввалини ҷавонони ватандӯсту шуҷоатманди диёр ки ихтиёран бо амри дилу виҷдон азми хизмати модар ватан карданд, ҷамъомадӣ бо тантана баргузор гардида онҳо ба хизмати ҳарбӣ гуселонида шуданд. ҷавонмардони асили диёрро раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода бо накӯтарин орзуву умедҳо сидқан муборакбод гуфта, аз онҳо даъват намуд ки ба ватан содиқонаву софдилона хизмат кунанд ва бо сари баланд ба назди волидони худ баргарданд. Мафсуф бо баробари изҳори сипос аз таманниёти нек ба наваскарон, хизмат ба ватан модарро рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандӣ арзёбӣ кард ва аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат бобати муҳайё намудани шароитҳои хуби хизмати ҳарбӣ ва зисти сарбозону афсарон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ёдовар шуд. хизмат ба модар ватан вазифаи муқаддас буда, шарафёб гаштан ба ин рисолати бузург бахти ҷавонмардӣ, оини ватандорӣ, садоқати фарзандӣ ва нангу номуси шаҳрвандӣ мебошад, гуфт раиси шаҳр. воқеан ҳам солҳои охир ҷавонони мамлакат хизмат кардан дар сафҳои артиши миллии кишварро ифтихори баланди ватандорӣ ва эҳсоси бузурги худшиносӣ медонанд ва маъракаи даъват ба як чорабинии завқбахш, хотирмон ва ифтихорӣ табдил ёфтааст. аз ҷониби дигар ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонон падидаи сурурбахш буда, шаҳодати он аст ки ҷавонони мо баҳри ҳимояи марзу буми аҷдодии хеш, таҳкиму сулҳу осоиштагӣ ва дастгирии сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҳаматарафа омодаанд. дар фарҷом раиси шаҳр ба наваскарон роҳи сафед хоста дар адои рисолати ҷавонмардиашон бурдбориву муваффақият таманно намуд. собиқадори соҳи маориф Нарзулло Ҷораев ва модари даъватшаванда Таҳмина Шокирова бо баробари изҳори сипос ба таманниёти нек ба наваскарон таъкид доштанд ки имрӯз ҷавонони бо нангу номуси мо хуб дарк мекунанд ки хизмат ба ватан нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқи кишвар мебошад. даъватшавандагон Искандар Шокиров, Бунёд Авзураҳимов, Муҳаммадёр Ҷораев ва Қосимҷон Ҳалимов аз номи наваскарон баромад намуда баробари ваъдаи хизмати содиқона ба ватан аз ҳамаи ҳамсолони худ даъват ба амал оварданд ки қарзи ҷавонмардии худро дар назди мардуми меҳан бо шарафона иҷро намоянд. воқеан ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонони диҳа падидаи сурурбахш буда, шаҳодати он аст ки ҷавонони мо баҳри ҳимояи марзу буми аҷдоди хеш, таҳкиму сулҳу осоиштагӣ ва дастгирии сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҳаматарафа омодаанд. барномаи фарҳангии саршори меҳру муҳаббати ватандорӣ анҷомбахши тантанаҳои гусели наваскарон гардид.